Салому дуруд дӯстон, медонед чи? Як мухлиси канали мо хоҳиш кардааст ки дар бораи бобои ғулом ки мо аз номаш зиёд гап безанем, як видео кунем. Албатта дар як вақти муносиб мо ин корро мекунем, аммо имрӯз бозам дар бораи эҳтимолияти рафтани Гризманн ва омадани Дибала ба сегонаи довталабони туби тиллоӣ ворид нашудани Месси ва омадани бозингари Валенсия ба Барса мегӯем. Дӯстон, шумо хоҳиши моро иҷро карда дар видеои динангии лайкро бо ҳамаи чиз шапиден. Имрӯзам мехоҳам фаъолнокии шумо мисли пешина бошад. Лайк ва бозам лайк. Ва барои онҳое ки дар телеграм канали мо обуна нестанд, хотиррасон мекунем ки тезтарак обуна шавед. Ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Бовар кунед, пушаймон намешавед. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. Аз рӯзе ки Лапорта президенти Барса интихоб шуд, амин Гризманни бечора рӯз надорад. Ҳар рӯз ӯро ба куҷое мефиристанд? Дина Англия мерафт, имрӯз акнун ӯро ба Италия равон мекунанд. Ягон рӯз мешунавӣ ки Гризманн ба равшани клуб гузариш мекунад. Ин бечораро ҳамчунин барои овардани Эрлинг Холланд фурӯхтаниянд. Бозам гуфти бобои клуб, акнун итаи бадам неда охӣ. Рӯбарати Барса мехоҳад Гризманнро ба Дибала иваз кунад. Дар Ювентус низ аслан ба ин кор чандон зид нестанд, зеро Дибала вақтои охир ба ҳайати асосӣ намеафтад. Гризманн ҳам айнан дар чунин ҳол аст, аммо дар қиёс ба бозингари аргентинӣ зиёдтар вақти бозӣ дорад. Ccылкаиҳост ки хостгори ба даст овардани Гризманн аст. Албатта дар ҳоли рафтани Роналдо аз Ювентус Гризманн варианти бад нест. Лапорта бошад дар гирди Месси ҳарчи зиёдтар аргентиниҳоро ҷамъ мекунад, то ӯ наравад. Ёд доред, ӯ гуфта буд ки ба ҳар роҳу восита Мессиро рафта наймонад. Ана ин ҳам як восита аст. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки имшаб Барселона дар майдони худ УСК-ро пешвоз мегирад. Ширкати 1xbet ба ғолибияти Барса бешубҳа боварӣ дорад, аммо барои коэффициенти калон ҷамъ кардан ман дар он ставка хоҳам кард ки дар якум тайм аз 2 гол зиёд зада мешавад бо коэффициенти 3. Шумо бошад интихобатонро худатон кунед ва ба ссилкаи комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди БАРСАТИЖИ дар аввалин ставка кардагиатон соҳиби $100 гардед. Аммо дӯстон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Инак аз соли 2006 аввалин маротиба аст ки Месси ва Роналдо дар рӯйхати довталабон ба туби тиллоӣ нарафтоданд. Довталабони асосӣ бошад бозингари Боруссия Дортмунд Эрлинг Холланд, форварди ПСЖ Килиан Мбаппе ва зарбазани Бавария Роберт Левандовски мебошад ва бо эҳтимоли зиёд туб насиби Левандовски мешавад. Рост, ҳамин олами футбол аз гегемонияи Месси ва Роналдо монда шуданд. Якташ 5 бору, якташ 6 бор соҳиби ин туб шуданд. Дар ин миён як бор нофаҳмида ин тубро ба Лука Модрич доданд ва гумонам баъд сахт пушаймон шуданд ки дигар фоида намекард. Аслан дар ин чанд соле ки Месси ва Роналдо ин тубро монополия карда гирифтагӣ буданд, сазовори туб кам набуданд. Мисол Андрес Иньеста ки дар мавсимҳои чемпионии Барселона сазовортарин нафар буд, аммо надоданд ки надоданд. Месси бошад баъзан шансҳоро дорад, агар ба шарте ки ҷоми Испания ва Ла Лигаро ба даст оварда дар ҷоми Амрико ғолиб ояд. Вале бо гумони ғолиб туби тиллоии мавсими 2021-ро на Месси мегираду, на темболи Роналдо. Гуфти акай Машрабе, ина мешудааст ку. Шумо бовар доред ки дар болои муҳофизатгари Валенсия Хосе Гая ҷанг аст. Ба якбораги Барселона, ПСЖ ва Реал мехоҳанд ин муҳофизатгарро ба даст биёранд. Валенсия умуман хоҳишманди фурӯхтани бозингари худ нест. Иштиёқи грандҳои футболи Аврупоро ба ин бозингар фаҳмидан мумкин аст, зеро Гая воқеан хело бозингари хуб аст. Аммо чунонче гуфтем, Валенсия муҳофизатгари худро савдо карданӣ нест, аммо вазъияти иқтисодӣ ва молии даста ба ин кор маҷбур мекунад. Барселона ҳанӯз соли пор бо ин бозингар чашм алло карда буд, вале ба қавли Порина Барселона саргардони корҳои дигар буд. Акнун ки президент интихоб шуду, ҳама ором гардид, дубора масъалаи овардани Гая ба миён омад. Гая дар бозори трансферӣ каму ғам не 35 миллионака арзиш дорад ва Лапортаро мебояд даҳони ҳамёни худро хело калон кушояд, то Гаяро ба Барса биёрад. Дӯстон, имрӯз ба шумо як хабари беҳтарин дорем. Ширкати Азия Маркет ки тури чанд моҳ шуд бо мо ҳамкорӣ мекунад ва ба муштариони худ танҳо дорӯҳои гиёҳӣ ва оригиналро пешкаш менамояд, тасмим гирифтааст ки ба хотири фарорасии Иди Наврӯз аз имрӯз сар карда то рӯзи 22 март дар ҳамаи дорӯҳояшон 15% таҳфиф кунанд. ва акнун шумо имконият доред ки ҳамаи дорӯҳои Азия Маркетро бо таҳфиф 15% харидорӣ кунед. Номерҳо дар рӯи экран, занг зада харидорӣ намоед ва имкониятро аз даст надиҳед. Сармураббии Барселона Роналд Куман иштиёқманди дар даста дидани форварди Интер Ромело Лукаку мебошад. Ин дар ҳолест ки президенти нави Барселона Жоан Лапорта Эрлинг Холландро ба даста оварда нест.
Ахир ҳамин нофаҳмиҳо сари Куманро мехӯрад, зеро Лапорта тут мегӯяду Куман бед. Албатта ҳозир гуфти он гапҳо Холланд дар мода асту, лекин Лукаку ҳам бачаи ҷайра нест. Аммо ҳамин ду мардак як бор соҳибони Лукакуро мепурсанд ё не? Чунки Интер умуман Лукакуро фурӯхтанӣ нест. Урусон мегӯянд ки без меня женили. Идомаи ин гузаришро интизор мешавем. Имрӯз бо ҳамин тамом, нависед ки шумо дар ин бораҳо чӣ андеша доред? Оё мехоҳед ки Гризманнро бо Дибала алишбадара кунанд ё гояд то куҷо ба Барса лозим аст ва ҳам дуруст аст ки Месси ва Роналдо ба сегона наафтуданд, ё ин ки Куманро гӯш дохта роҳбарият ба ҷои Холланд Лукакуро бихарад. Андешаи худро дар бораи ин масъала муфассалтар дар комментария нависед. Ба ман хело шавқор аст ки шумо низ мухлисони Барселона ва подписчикони канали Барсатиҷӣ дар ин бора чӣ фикр доред? Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.